Сарпарасти намоиш ҶДММ Ёсин М. Соат чанд шуд? Занакам гузарондан ку? Занак! Занак! Ин малатокам ин дасташ чӯбилиши гирам, мехи резини мен оранжевиши гирам, ина бин. Ҳардуш якта чиз, ягонча гири тез брафтӣ? Ҳа? Феълатон омадме? Чӣ хел будааст? Мана бозорба бурда якта амҷоми женский хирдам буд, 3 соат кашол кира мегарди ку, сурхши гирамми, сафедши гирамми кута. Тоқат мекунӣ ку? Ҳозир баъд инҷа рафта атёрка мегирим, дрел мегирим, ҳама вибр кунам дар кор. Е? Аку 2 соат шуд бозор бом дигам буда. Ҳозир мебиям.